барандаи медали нуқраи чемпиони ҷаҳон оид ба самбо Акмалиддин Каримов аз макони баргузории мусобиқот ба Ватан баргашт. Дар фурудгоҳи байналмилалии варзишгари маъруфи кишварро масъулини кумитаҳои марбут ба соҳа ва афсарону сарбозон ки мавсуф ба ҳайси мураббӣ ва лейтенанти калони дастаи варзишии қисми ҳарбии 54-53 раисоти қучунҳои дохилии вазоати корҳои дохилӣ фаъолият менамояд, истиқбол гирифтанд. муваффақияти ӯ дар самти куштини самбо беназир буда, давоми 18 соли нерӯсанҷиҳояш дар арсаи ҷаҳонӣ ба истиснои унвони қаҳрамонӣ ба бузургтарин натоиҷи варзишӣ ноил гардидааст. дар шаҳри Нови Сади Сербия чемпионати ҷаҳон оид ба куштини самбо баргузор гардид ки ман дар ин чемпионати ҷаҳон иштирок кардам, бо паҳлавонони пурқуввати ҷаҳон хозмоӣ кардам. Дар вохӯрии аввал бо паҳлавони аз давлати Фаронса ғолиб омадам, дар вохӯрии дуюм аз ҷумҳурии Узбекистон дастболо шудам, дар вохӯрии нимниҳоӣ бо паҳлавон аз ҷумҳурии Украина ғалаба ба даст овардам ва дар вохӯрии финалӣ бо паҳлавони рус ба як ҳисоби огоҳӣ ман шикаст хӯрдам. Дар ин чемпионати ҷаҳон маротибаи ҳафтум дар чемпионати ҷаҳон сазовори медалҳои нуқра ва биниҷӣ гаштам. ман боз кӯшиш мекунам ки дар оянда ҳам хеле машқи худро давом диҳем, боз парчами Тоҷикистони азизи худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем.